ба фарҳанг ва тамаддуни ҳар як миллат аз рӯи меъмории биноҳои он низ баҳо медиҳанд. салом арз мекунем тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. солҳои пеш ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди бозори Хитой бозор дар шаҳри Душанбе амал мекард, ки он марҳила ва дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе бартараф карда шуд. Ва имрӯз дар ҷои бозори мазкур як шаҳраки зебову замонавӣ қомат афрохтааст, ки дар ин барномаи меъмор аз ин ба шумо қисса мекунем. дар ҳар давру замон ҳар як меъмор бо назардошти вазъи вақт ва гузаштаи таърихи миллати худ лоиҳа таҳия намуда бино бунёд мекунад, ки он аз як аср ба асри дигар ба мерос гузашта аз таърихи давлатдории он давр шаҳодат диҳад. имрӯзҳо номои шаҳри Душанбе бо бунёди иншооти таъиноти гуногун дигар шуда, қадамҳои устувор дар соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии мамлакат гузошта мешавад. ба ҳусни шаҳри Душанбе пеш аз ҳама бунёди шаҳракҳои замонавӣ мусоидат менамояд. то имрӯз аз 65 маркази маъмурии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 64 шаҳру марказҳои ноҳияҳо бо нақшаҳои генералӣ таъмин гардида сохтмони биноу иншоотҳои таъинотшон гуногун тибқи талаботи нақшаҳои мазкур баро монда шудаанд. дар мавриди таҳияи лоиҳаҳои бинои иншоотҳои ҳудуди шаҳр санади меъмории муосири миллӣ омехта ба унсурҳои аврупоӣ ва истифодаи масолиҳаҳои баландсифати ватанӣ, инчунин равшанидиҳии шабонаи намои биноҳо, ки симои кӯчаву хиёбони шаҳрро диққатҷалбкунанда мегардонанд, ба инобат гирифта мешавад. мавриди таҳия ва тавсеи нақшаҳои генералӣ, нақшаҳои муфассали таррезии маҳалҳо, тамоми инфраструктураҳои зарурӣ, яъне иншоотҳои иҷтимоӣ, муассисаҳои таълимӣ бо инобати корпусҳои иловагӣ, боғчаҳои кӯдакона ва муассисаҳои томактабӣ, майдончаҳои варзишӣ, бозии кӯдакон ва истироҳати калонсолон, иншоотҳои коммуналӣ, муҳтавои тақсимоти гармидиҳӣ ва дигар иншоотҳо ба мақсади фароҳам овардани шароити мусоид ба шаҳрвандон ва талаботи имрӯзаи шаҳрсозӣ ба нақша гирифта мешаванд. маҷмӯаи манзилии хизматрасонӣ ва истеҳсолӣ дар кӯчаи Рустам Амакидӯи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, ки дар заминаи бартарафсозии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хитой бозор бунёд шуда истодааст, шаҳракеро мемонад хуштару замонавӣ. ёдовар мешавем, ки доир ба бунёди шаҳраки мазкур санаи 7 марти соли 2019 қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба тавсиб расид ва дар ин ҷода ба корҳои сохтмонӣ аз моҳи июли ҳамон сол оғоз бахшида шуд. акнун имрӯз бинед, ки минтақаи мазкур пурра намои дигарро ба бар намудааст. сохтмони маҷмӯи комплекси истиқоматии Platinum Plaza дар асоси қарори раиси шаҳр аз 7 марти 2019 оғоз карда шудааст ва он иборат аз 15 бинои баландошонаи истиқоматӣ, мактаб барои 1200 хонанда,
боғчаи томактабӣ ва маркази савдо иборат мебошад. шаҳраки мазкур аз 15 бинои истиқоматии баландошёна иборат мебошад ки ҳар яки он бо дар назардошти муосиртарин талаботи зиндагӣ қомат меафрозад. дар ошёнаҳои аввали 5 бинои истиқоматӣ марказҳои савдо ба инобат гирифта шудааст. ҳар як бино бо тартиби муайян ҷойгузорӣ гардидааст ки он барои дастрасии сокинон мусоидат хоҳад кард. иҷрои корҳои сохтмонӣ дар шаҳраки мазкур аз ҷониби 6 ширкати ватанӣ пешрафта истодааст. азбаски фурудгоҳ наздик аст ва хати фаромадани ҳавопаймо меъёрҳои худро ки дорад, бинобар он дар асоси ҳамон 7 бинои он 12 ошёна қабул карда шуд, 2 9 ошёна, 4 10 ошёна ва 2 рақам 11 ошёна бинои истиқоматӣ тасдиқ шуда қабул карда шудааст аз рӯи меъёрҳо, барои он ки баландиаш ба ҳамин меъёрҳо мувофиқат карда шудааст. тамоми шароитҳоро аз тарафи фармоишгаро аз тарафи пудрачиҳое ки инҷо кор карда истоданд муҳайё карда шудааст. масъулон иброз медоранд ки ҳама корро аз рӯи лоиҳаи тартибдодашуда ба анҷом мерасонанд ва баъди иҷрои ҳар коре аз ҷониби фармоишгар барои қабул ва ё рад гардонидани он назорат бурда шуда хулосаи зарурӣ бароварда мешавад. дастрасӣ ба молу масолиҳи сохтмонӣ ба сохтмончиён имкон додааст ки корҳои муваззафшудаашонро дар муҳлати муайян ба собод расонанд. масъулияҳое ки бар корхонаҳои мо ворид карда мешавад ҳамарӯза аз тарафи пудрачӣ ва озмоишгоҳ бурда санҷида ба сохтмон ворид карда мешаванд. шароитҳои имрӯзаи коргарон нисбат ба солҳои гузашта хеле хуб шудааст. музди меҳнати онҳо сари вақт пардохт карда мешавад ва коргарон низ аз ин намуди корҳояшон розӣ мебошанд. аз 15 бинои истиқоматӣ ҳамаи он қомат афрохтааст ва дар баъзе биноҳо корҳои оҳанобетонӣ, дар баъзе васлу назби тирезаҳо, корҳои пардозгарӣ, гузаронидани шабакаҳои муҳандисӣ ва пардозгарӣ ҷараён дорад. имрӯз блокҳое ки дар зиммаи ширкати мо ҳаст, яъне блокҳои ГДЕ, корҳои оҳанобетонӣ дар ошёнаҳои 9, 10, 11 рафта истодааст бо шумораи 80 нафар коргарон ва дар ошёнаи поён бошад коргарон бо хиштчинӣ ки шумораи онҳо ба 80 нафари дигар мерасад, корҳои хиштчиниро анҷом дода истодаанд. чӣ гуне ки ба назар мерасад дар шаҳраки замонавӣ биноҳои истиқоматии серқабата ва баландошёна, марказҳои хизматрасонӣ, кӯдакистонҳо, майдончаҳои варзиш, айвону гулгаштҳои истироҳатӣ ва таваққуфгоҳ бо фароҳам овардани шароити хуб барои зиндагии сокинони он бунёд карда мешавад. бо дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ сохтмони биноҳои маъмурию истиқоматӣ дар шаҳраки мазкур тибқи талаботи муосири шаҳрсозӣ баро монда шуда дар онҳо унсурҳои меъмории миллӣ истифода мегарданд. маҷмӯаи Platinum Plaza иборат аз биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, муассисаи таълимӣ ва то мактабӣ, майдончаҳои варзишӣ, боғчаҳои кӯдакона ва таваққуфгоҳи зеризаминӣ иборат буда бо талаботи замони муосир сохта шуда истодааст ва инчунин як маркази бузурги савдо, истеҳсолӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешбинӣ шудааст. дар майдони сохтмонӣ зиёда аз 400 нафар коргари маҳаллӣ ба кор таъмин шудаанд ва мо боз имкон дорем ки 150 нафари дигарро бо кор таъмин намоем. ҳоло дар майдони сохтмонӣ корҳои шабакаҳои муҳандисӣ ва пардозгарӣ рафта истодааст. масоҳати шаҳраки мазкур дар маҷмӯъ 5.6 гектарро ташкил медиҳад ки аз он 8044 метри мураббаъ маркази савдо, 86000
748 метри мураббаъ масоҳати хонаҳо, 8500 метри мураббаъ муассисаи таълимӣ, 3500 мураббаъ муассисаи томакабӣ ва боқимондаи масоҳат барои бунёди майдончаҳои варзишӣ ҷудо шудааст. дар ҳар як бинои истиқоматӣ 2 лифт, яке бо хунҷоиши 620 килограмм ва дигаре бо 1 тонна насб мегардад. барои таваққуфи воситаҳои нақлиёт дар ин ҷо ҳам таваққуфгоҳи рӯизаминӣ ва ҳамзеризаминӣ ба инобат гирифта шудааст. таваққуфгоҳи рӯизаминӣ дар назди ҳар як бино сохта мешавад. дар шаҳраки нави замонавӣ инчунин роҳҳои мошингард ва пиёдароҳҳо бунёд мешаванд ва гирду атрофи бино сабзазор мегардад. лоиҳаи мазкур аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотӣ ва лоиҳакашии Душанбе шаҳрсоз омода шудааст, ки дар он меъморон тамоми ҷузъиёти буду бошро ба нақша гирифтанд. меъморон ҳангоми лоиҳакашӣ ба ҳама ҷузъҳои асосии зиндагии истиқоматкунандагони маҳалли мазкур диққат дода, онро бо тарҳ ва услуби замони муосир пешниҳод намуданд. бунёди муассисаи таълимӣ дар мавзеъи мазкур имкон медиҳад, ки 1200 хонанда дар як баст ба таълим фаро гирифта шаванд. тибқи нақша мактаб аз 4 ошёна иборат буда, дар он тамоми таҷҳизоти таълимӣ ва шароити устувор таъмин мегардад. ҳоло бинокорон дар ошёнаи аввали муассисаи мазкур корҳои чиндани хиштро иҷро намуда истоданд. муассисаи мазкур дар наздикии биноҳои истиқоматӣ бунёд шуда, барои сокинони ин маҳал дастрас мебошад ва мушкилоти дур будани мактабро дар ин минтақа аз байн мебарад. ҳар субҳ пеш аз оғози кор байни коргарон корҳои фаҳмондадиҳии бехатарӣ мегузаронем, то ки сохтмончиён қоидаҳои бехатариро риоя намоянд. бояд сохтмончӣ пес аз кор баромадан каска, камарбанди бехатарӣ, дастпӯшакҳо пӯшида баъд ба кор шурӯъ намоянд. дар баробари муассисаи таҳсилоти миёнаи умум дар ин ҷо инчунин барои кӯдакони хурдсол 2 боғча бунёд мешаванд. гарчанде корҳои сохтмонӣ оғоз нашуда бошад ҳам, вале ҷои бунёди боғчаҳо муайян гардидааст ва ба гуфти масъулин ба наздикӣ дар ин ҷода кор оғоз меёбад. тибқи нақша дар 2 боғчаи кӯдакона шароит барои 600 кӯдак муҳайё мегардад. барои солимгардонии аҳолии маҷмӯаи манзилии хизматрасонӣ ва истеҳсолӣ бунёди 3 майдончаи варзишӣ пешбинӣ гардидааст. хусусан дар майдончаҳо имкони гузарондани ҳама гуна бозиҳои варзишӣ ҷой дорад. яке аз талаботи шаҳрдорӣ дар вақти бунёди бинову иншоот ин ҳатман ҷойгир кардани марказҳои савдо мебошад, ки дар аксар бинову иншоот марказҳои савдо дар ошёнаҳои аввали он пешбинӣ мешавад. ҳадаф ин дар роҳи расидан ба мақсадҳои пешбинишуда мебошад, яъне таъмини рушди устувори шаҳр ва дар ҳудуди он муайён намудани шароити мусоиди зиндагони аҳолӣ, рафтҳои меҳмонҳои хориҷӣ ки бештар ба тавассути пойтахт ба ҷумҳурии мо ворид мегарданд. симои пойтахти азизамон шаҳри Душанберо ба яке аз муосиртарин шаҳрҳо табдил додан мебошад. дар баробари оне ки дар 5 бинои баландошёнаи истиқоматӣ мағозаҳо ба инобат гирифта шудааст, ҳамчунин дар ин шаҳраки замонавӣ як маркази бузурги савдо сохта мешавад. афзун шудани шумораи марказҳои савдову хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ сохтани онҳо маҳз ба хотири дастрасии бемамонияи аҳолӣ ба молу маҳсулоти гуногун аст. ёдовар мешавем, ки бо бунёди шаҳраки мазкур он номи
Plaza Platinum ро мегирад. чӣ гуна дидему мушоҳида кардем маҷмӯаи манзилии истиқоматӣ ва истеҳсолие ки дар ин нуқта бунёд шуда истодааст, аз рӯи лоиҳаи тартиб додашуда корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад ва умед аст ки маҷмӯаи мазкур бо сатҳу сифати баланд ва риояи талаботи замони муосир бунёд шуда дар муҳлати муайянгардида сохта ба истифода дода мешавад ва ин нуқтае ки муайян шудааст, яъне дар ин ҷо маркази бузурги савдо пешбинӣ гардидааст ки ва дар муддати муайянгардида корҳои сохтмонӣ дар ин ҷода оғоз бахшида мешавад. Тамошобинони азиз, дар ин ҷо ба барномаи меъмор хотима мебахшем. Бо барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон монед.